дастаи Истиқлоли Душанбе имрӯз маротибаи даҳум унвони чемпиониро пеш аз муҳлат ба даст овард. Футболбозони ин даста дар ҳоле ба комёбӣ ноил шуданд, ки дастаи Душанберо бо ҳисоби 8-0 ба шикаст гирифтор карданд. Тӯби аввалро дар дақиқаи чорум ҳоло ки мебинем Манучер Ҷалилов ба самар расонид. Сипас ин голзаниҳо шурӯъ шуданд ва варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор шоҳиди голҳои зебо ҳам гардид. Ин голи дуюме ки ҳоло футболбозони дастаи Истиқлол ба самар мерасонанд. Инҷо як зарба аз ҷониби Зоиров ва баъдан Алишер Ҷалилов баъди 2 дақиқаи голи аввал ҳисобро 2-0 намуд. ҳоло бубинед инҷо хеле хуб Соиров кор мекунад ва баъдан зарбае ки баргардонида мешавад 2 маротиба Рӯзиев онро бармегардонад ва дар мавриди охир Алишер Ҷалилов тавонист ки ин тӯбро ворди тӯри дарвоза намояд. Далер Имомназаров яке аз бозигарони фаъоли дастаи Истиқлоли Душанбе буд, ки 2 маротиба голҳоро барои футболбозон ҳамлагарон муҳайё сохт. ҳоло дақиқаи 38 аст ва Рустам Соиров голи сеюми дастаи Истиқлолро ба самар мерасонад ва голи аввалини худро. ин гол барои Соиров голи аввалин ва охирин набуд ва дар рафти ин бозӣ баробари оғоз шудани қисми дуюм бори дигар дар дақиқаи 48 Рустам Соиров ҳамин гузариши олиро анҷом дод ва маҷбур кард, ки дарвозабони дастаи Душанбе Моҳёр таслим шавад ва тӯбро аз дарвозааш гирад. Дубл ба иҷро расид, аммо навбати голзаниҳо боз ба футболбози кордида нишонзани беҳтарини дастаи Истиқлоли Душанбе ва ҳам ҳоло дастаи мунтахаби Тоҷикистон Манучер Ҷалилов расид. Дақиқаи 55 ва Манучер ҳамин гуна голи зеборо ки нофаҳмии муҳофизатгарон ва ҳамчунин дарвозабони дастаи Душанбе эҳсос гардид, аз паси хубе ки инҷо аз қафо аз Мишенко ба ӯ партофта шуд ворди тӯри дарвоза гардид. дақиқаи 55 ва ҳисоби 5-0. акнун дигар чӣ ҳам чора буд, ки боз Манучер як голи дигарро ҳам голи хетрики худро ҳам ба самар расонид. ин навбат ин ҳолат дар дақиқаи 75 ба қайд гирифта шуд. Манучер шояд бо ин голи задааш қаноат ҳосил накард, ки бори дигар дар дақиқаи 78 боз як тӯби дигарро ворди тӯри дарвозаи Душанбе кард ва ҳисоб дар натиҷа аллакай 7-0 шуд. ин покери Манучер Ҷалилов буд ва ӯ бо 15 тӯб ба садри нишонзанҳои чемпионати имсолаи мамлакат баромад. Бубинед чӣ гуна имрӯз саъю кӯшиш кард. ҳатто дар поёни вохӯрӣ вақте ки ин бозиро шарҳ медодам ба назар чунин расид, ки Манучер аз худ розӣ нест, ҳарчанд дар ин вохӯрӣ 4 гол зада буд. навбати футболбози ҷавони дастаи Истиқлол ҳам фаро расид. Соиров хетрики худро ба нишон расонид ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби бузурги 8-0 бо пирӯзии чемпиони 10 каратаи Тоҷикистон ба анҷом расид. 10 карата ба он хотир, ки ин даста пеш аз 3 бозии дигаре ки дорад унвони чемпиониро боз ба даст овард. шодӣ нишоти ҳам футболбозон, мухлисон ва ҳам роҳбарияти Истиқлолро ҳадду канор набуд. мо ҳам онҳоро табрик мегӯем бо ин ғалабаи хеле пуршараф ва мавсими хеле ҷолиб.